салом алейкум бинандаҳои азиз, хуш омадед ба канали ҳуқуқшиноси шумо. номи ман Сангин. дар видеои мазкур дар бораи гирифтани кредит дар Россия, оқибатҳои напардохтани ин кредит ва списак кардани кредит суҳбат мекунем. илтимос видеои то охира тамошо кунем ки ҳамаи ҳамин мавзӯъ бохабар бошед. Саломат бошед. ба ҳамагон маълум аст ки шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Россия кредит гирифта наметавонану фақат микрозайм, микрокредит гирифта метавонанд, яъне маблағҳои қарзии хурд. фарқи маблағи қарзии хурд, микрозайм ай кредит дар чи аст? аввалош ки кредит ба маблағи калон дода мешавад, ба муҳлати дароз дода мешавад аз 1 то 7-8 сола ва бо фоизҳои пасттарин, яъне аз 12% солона то 19% солона дода мешавад. маблағи микрозайм то 100 000 рубл ҳастай, муҳлаташ аз 1 рӯз 2 рӯз сар шуда то 1 сола ҳастай ва фоизаш аз 9% моҳона сар мешавад. яъне агар ҳамин 9% моҳона агар ба солона зарб занем 108% солона мешавад. фарқиятша дидем. дар кредит агар 12% солона гирем, дар займ, микрозайм 108% солона мегирем. барои ҳамин бародарои азиз, пеш аз оне ки шумо ҳамин маблағи қарзия мегирен, хуб фикр кунед ки оё ҳамин маблағ дар шумо дар асл дар кор ҳаста ё неста, чӣ қадар дар ҳамин маблағ шумо эҳтиёҷ доред ва баъдан оё ҳамия супорида метавонед ё наметавонед, ай дастон мебиёя ё намебиёя. ина хушрӯҳак фикр кунед илтимос. баъд аз ин баъд ҳамон микрозайма масалан гирем. фарз кардем бисёр фикр кардену ба қарор омадем ки ҳамин микрозайма ҳамин қарза бигирем. яъне агар 30 000 рубл гирифтен, 40 000 рубл гирифтен, ҳисоб кунем ки дар як моҳ ба камӣ шумо 2700 рубл ё 3600 рубли беғарзи ҳамон маблағи гирифтагитон бояд ҳар моҳа фоиз биспоред. ва худое накарда ки аз ӯҳдаи пардохт кардани ҳамин қарз набаромадем. 2 моҳ гузашт, 3 моҳ гузашт, 4 моҳ гузашт. илтимос связтона кати ҳамон банкҳо нест накунед, симкартҳоатона нашканед, напартоед ва ё я чорни списокда намонед. кати ва ё мунтазам муошират бикунед. бирен пешшон гап занед ки натонистен, айудаш набаромаден, ойлик нагирифтан, масалан кортон буд нашид. илтимос кунед ки кредити шумоя реструктуризатсия бикунанд, яъне дароз бикунанд, каникултон битиҳанд. ҳеҷ вақт асло и корои вая накунед ки масалан шикастаю нест кардаю Тоҷикистон рафтаю хеле короя накунед. агар ки шумо кати банк алоқатона ки гум карден, вақте ки банк мебинад ки шумо алоқада нестен, шумо ёфта наметавонад, чӣ кор мекунад? судда муроҷиат мекунад. суд судебный приказ мебурора, яъне қарори судӣ мебурора, санади судӣ мебурора ки да уна ба федеральная служба судебных приставов равон мекунад. ҳамчунин як судиҷочиҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, дар иҷа судебный приставшон мегӯянд ва ё дар равон мекунанд. судебный пристав дар ҳудуди ваколатҳои худаш шоти шумоя дар банк арест мекунад, карточкатона блок мекунад. ҳар як маблағе ки дар уҷа буд баъдан дар ҳамин шоти шумо мебиёя, ба тариқи маҷбурӣ бе иҷозати шумо меситонад ва ҳамин маблағи қарзия ба банк месупорад. ба ғайр аз ин бо 7% ё на кам аз 1000 рубл аз ҳамон маблағи умумӣ боҷи хироҷи ҳамин давлатиша мегира, исполнительный сбор мегира. барои ҳамин илтимос алоқатона гум накунен, кати банкҳо мунтазам дар алоқа бошен. вақте ки дидем ки ай ӯҳдаи пардохт кардани ҳамин маблағ наомадаистен, нест нашавем. ин якум оқибаташ буд. дуюм оқибаташ дар чи? вақте ки маблағи
қарзи шумо ай 30,000 рубл зиёд ай, судебный пристав запрос равон мекунаю, шумоя запрет мекуна. Запрети чи? Запрети ки ай Россия буромада рафта наметуни. И хали запрет шам ҳаста. کار کرده استین مثلا پاتنتون تمام شده است سروکش شما باید رو بکنین تاجیکستان برین حالا احوال پدر و مادرتون یک بینید توی معرکه دارین مثلا رفتنتون در کاره لیکن نمیتونین رفته برای چی؟ برای که запрет دارین بعد او запрет هم در یک روز دو روز سنیمت کده نمیشه که باید پرداخت که کده اینا من دیگه ندارم قرض گفته نمیشه باید پرداخت بکنی чекша бояд бари ҳамун судебный приставда бити судебный пристав базада ворид карда запроса отменит карданаш дар кора ки бо иам ба ками як моҳи дигарша мегирад яъне проблемаи шумо ай кредит фақат бо иш дам бо зиёдтар мешавад барои ин хуб фикр кунем сифати сеюмуш ҳозир дар ҳамин интернет дар телеграм канало телеграм гурӯҳҳо дар YouTube канало бисёр ҳамин хел пешниҳодо пайдо шудагиянд ки мо кредити шумоя удалит мекунем списат мекунем шумо ягон тим пардохт намекунем фарз кардем масалан 50,000 рубл қарз дорем 10,000 рубл бите қарзта ай золотои корона нест мекунем удалит мекунем ия оқибаташ дар чия шумо масалан барои 50,000 тона списат кардан 10,000 рубля метиҳем золотои корона чӣ кор мекунад қарзи шумоя мефурӯшад дар Россия ширкатҳои коллекторӣ ҳастанд коллекторские компаниҳо ҳастанд ки қарзоя мехарану ба зори не ба зурӣ қарзоя ай ҳамун қарздор меситонанд о вақте ки шумо 10,000 метиҳем во ному фамилиятона менависанд масалан 45,000 да 30,000 да коллектор мефурӯшад коллектор мегира ай сар қарзи шумоя переоформит мекуна бо ба муҳлати нав то як сола и қарзи шумо ай 30-40,000 50,000 100-120 150,000 рубл мешавад проблематон бо бисёртар мешавад ҳолон ки вай ӯ 30-40,000 масалан пардохт карданаш як ёру рафиқоя масалан бародаротона хоҳиш бикунен агар ҳама каса як ҷоя шида агар супориданаш осонтар бишавад иш бовазбинтар мешавад баъди коллекторские фирмаҳо аксарияташ соҳибошон ҳамон одамоянд ки дар вақташ дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ кор кардагияну пенсия буромада ҳамин хели як фирмаҳоя кушодагиянд ӯ ҳама ҷода шинос доранд ӯ ҳама ҷода шогирд доранд ӯ ҳама ҷода ҳамкор доранд ки дар 1 минут 2 минут гиҷода будаантона ё чӣ кор кардаантона мефаҳманд агар бихоҳанд барои илтимос фикр кунем бинем ки оё ҳамин дар ҳақиқат эҳтиёҷ дорен ҳамин 30-40,000 рублда ё не вақте ки гирифтенам ҳаракат кунем ки муҳлатоша шартҳои ҳамин қарза вайрон накунем баъд ҳар хел ҳамин хел пешниҳодое ки қарзтона списат мекунем 50,000 ба 5,000 ба 10,000 чӣ хел списат мекунем ҳамин хеле чиёда бовар накунем илтимос барои ҳамин дӯстони азиз пеш аз оне ки маблағи қарза мегирену пеш аз оне ки ба ҳамон маблағ ниёз дорем илтимос хуб фикр кунем оё дар ҳақиқат эҳтиёҷ дорем дар ҳақиқат баъд ҳамин маблаға пардохт карда метонем ё наметонем хуб фикр кунем баъд дар як хулоса биёем ва ин хеле предложениҳое ки ба ивази 5,000 10,000 қарзотона списат мекунанд бовар накунем саломат бошед мавзӯи имрӯзаи мо аз ҳамин иборат буд агар маслиҳатҳои ман ба шумо каме ҳам боша фоида расонда бошад ман хеле хурсанд мешавам ташаккур ки видеои то охир тамошо кардед ба канали ман подписатсия кунед то хабарҳои нав худованд нигаҳбонтон бошад саломат бошед